Уважаемые участники, дорогие спортсмены и зрители, прошу вас приготовиться. Сейчас прозвучит гимн Республики Узбекистан.
Арзи салому адаб бинандаҳои азизу арҷманд, ҳаводорони бозии волейбол, гузориши мустақими мо аз маҷмӯи муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштани шаҳри Душанбе манзури шумо мегардад ва ҳамин ҳоло рӯзи дуюм аст ки дастаҳои мунтахаби волейболи Тоҷикистон ва ҷавонони Ӯзбекистон бо ҳам рақобат мекунанд. Ин рақобат дӯстони арҷманд дар доираи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба волейбол ки дар шаҳри Душанбе ҷараён дорад сурат мегирад ва ҳамин ҳоло дӯстони арҷманд ҳайати доварони ин бозиро барои шумо муаррифӣ мекунем ва албатта Мансур Санатов довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аст, довари дуюм ва албатта ин довари дуюми бозии имрӯз аст ва довари якум дар дидори имрӯза ин албатта Алидӯст Олифтаев аст, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ки ин бозиро ҳакамӣ мекунанд ва нисбат ба бозии гузашта доварони бозии имрӯза тағйир ҳам ёфтанд. Хуб, барои дастаҳои якачини волейболбозони Тоҷикистон ва ҷавонони Ӯзбекистон барор мехоҳем дар бозии имрӯза ва хотиррасон мекунем ки дар мусобиқаи байналмилалӣ албатта дастаҳои якачини кишварҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва ҳамчунин дастаҳои ҷавонони кишварҳо қарор доранд ва ин мусобиқа рӯзи 20 моҳи июн ба анҷом мерасад. Рӯзи душанбе анихтараш бо бозии дастаҳои якачини Тоҷикистон ва Қазоқистон ва он бози ҳам бози ҳалкунанда ҳаст барои фикр мекунам муваффақият ё ғалаба дар ин мусобиқаи байналмилалӣ. Хуб, ҳайати дастаи Ӯзбекистон барои мо шумо ҳоло эълон карда мешавад. Рақами дуюм Ҷамшед Усмонов, рақами 4 Озод Фармонов, рақами 6 Артём Долгих, рақами 7 Исломҷон Муродқулов, рақами 8 Суроб Фармонов ва 15 Сардор Тоштурдиев. Ин ҳайати асосии дастаи Ӯзбекистон дар бозии имрӯза. Хуб, ҳайати дастаи Тоҷикистон рақами дуюм Назар Имомназаров, рақами 6 Алишер Мизробов, яке аз бозингарони беҳтарини тими якачини Тоҷикистон, рақами 7 Фарис Шукуров, рақами 8 Шариф Ёрзода, капитани дастаи Тоҷикистон аст, рақами 10 Манучер Ниёзов, бозингари бозисоз ва рақами 11 Ёдгор Ғуломалиев. Инҳо бозингарони асосии дастаи якачини Тоҷикистон ҳастанд ва сармураббии тими Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Содиқ мутахассиси Афғонистон аст ки ба сифати сармураббии тими Тоҷикистон фаъолият мекунад ва бозингари рақами 1 Мукаррам Хушачинов, ин бозингари либеро аст дар ҳайати дастаи якачини Тоҷикистон ва ҳоло мо акнун интизори шурӯи рақобат ҳастем. Ёдовар мешавем ки дирӯз дар ҳамин рақобат бо ҳисоби 3-0 дастаи якачини Тоҷикистон пирӯзӣ ба даст овард. Бидуни мушкилӣ онҳо тавонистанд ҳарифи худро мағлуб кунанд ва ин рӯзи дуюм аст ва мебинем ки ҳоло бозӣ чӣ гуна бо иштироки ин дастаҳо сурат мегирад. Хуб, ҳама чиз гуфтем омода аст барои ин рақобат ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҷараёни оғози вохӯрии дастаҳо ва албатта мо хотиррасон мекунем ки мусобиқаи байналмилалӣ воқеан ҳам мусобиқае ҳаст ки бо иштироки ин ду даста сурат гирифта мешавад ва дастаи Қазоқистон ҳам ҳаст онҷо ва мо гуфтем ки ҳамчунин дастаҳои ҷавонони бисолаи кишварҳо низ қарор доранд. Хуб, сети аввали рақобат фикр мекунам муҳим аст барои ҳардуи даста ва ҳоло Манучер Ниёзов сарзарбаи нахустро дар бозии имрӯза иҷро хоҳад кард ва инак зарбаи нахустин аз ҷониби бозингари рақами 4 дастаи Ӯзбекистон Фармон Озодов бисёр зарбаи хуб буд. Ҳисоб ҳоло 1-0. Ёдгор Ғуломалиев ва ӯ ҳам аввалин имтиёзро барои дастаи Тоҷикистон меорад. Ҳисоб 1-1. Бинандаи азиз, онҳое ки ҳамин лаҳзаҳо моро мустақиман аз шабакаи варзиш тамошо карда истоданд. ва Манучер Ниёзов мехост тӯбро гирад, аммо муваффақ нашуд. Ҳисоб 2-1 ба фоидаи Ӯзбекистон. Ҳоло сети аввали рақобат аст ва фикр мекунам инҷо ҳеҷ чиз маълум нест. Мо дирӯз шоҳиди он шудем ки чӣ гуна тими мо тавонист бартариро ба даст бигирад. Зарбаи Фарис Шукуров
аз маркази майдон аз минтақаи панҷум яъне қитараш майдон бисёр олӣ иҷро карда мешавад. Аут. ҳисоб 3-2 ба фоидаи дастаи мо. Счет первой партии 3-2. Ведет команда Таджикистан. Ва бисёр садгузори олӣ. Инҷо Ёдгор Ғуломалиев ва ҳамчунин Ёдгор Ёрзода Шариф бисёр садгузори хуб ҳам анҷом доданд ва танҳо бозингари рақами 11 муваффақ шуд барои баргардондани ҳамин гуна зарбаҳо. акнун идомаи ҳамлаи бозингарони Тоҷикистонро мебинем. ҳоло аз минтақаи шашими майдон бисёр зарбаи хуб иҷро мешавад аз ҷониби Назар Имом Назаров. бисёр олӣ буд. биёед бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна зарбаи хуб иҷро кард ин бозингари тими мо ва муваффақ ҳам шуданд. бартари комили дастаи Тоҷикистон ва бисёр садгузори олӣ. боз ҳам ҳамлаи дастаи Ӯзбекистон ва дифои хуб. аммо довар чӣ ишора мекунад? 3-5 бозингарони Ӯзбекистон ҳоло муваффақ мешаванд. озод Фармонов бозингари рақами 4 ҳоло зарба мезанад ва тӯб аз майдон берун мешавад. аут яъне ба фоидаи тими мо. хуб бозии дирӯз нишон дод ки албатта дастаи Якачин Тоҷикистон бисёр омодагии хуб ҳам дидааст, вале дар асл мо бояд хотиррасон кунем ки бисёр як партоби хуб хотиррасон кунем ки дар ин мусобиқа аслан бозингароне ки бештар дар дастаҳои шаҳри Душанбе ҳунарнамоӣ мекунанд даъват шуданд ва 3 бозингар аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дастаи Якачини Тоҷикистон даъват гардиданд. идомаи ҳамлаи бозингарони мо буд ва акнун волейболбозони Ӯзбекистон ҳоло дифоъ карданд ва фиреб дар ба мақсад мувофиқ нест ва Шариф Ёрзода ҳам натавонист муваффақ шавад. 5-6 ҳисоб ба фоидаи бозингарони мо аст. бозингари рақами 6 дастаи Ӯзбекистон ҳоло сарзарбаи нахустро иҷро мекунад. бозингарони мо барои идома додани ҳамла муваффақ нашуданд. аут. 7-5 бисёр як бозӣ пурҷӯшу хуруш дар оғози рақобат бо иштироки дастаҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аст. хуб Алишер Мизробов дӯстони арҷманд яке аз беҳтарин бозингарони тими волейболи кишвар ки дар рақобати гузашта хеле ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард. идомаи ҳамлаи бозингарони ҷавонони Ӯзбекистон дифои хеле ҳам хуб. Алишер Мизробов ва имтиёзи 8 барои дастаи Якачини Тоҷикистон ва зарбаҳоро маҳз худи Алишер Мизробов иҷро карда истодааст. хуб ҳоло таймаути техникӣ гирифта мешавад аз ҷониби сармураббии тими Ӯзбекистон ва дар ин лаҳзаҳо ҳам сармураббии тими Тоҷикистон ҳоло дастурҳои муфид медиҳад ба дастпарваронаш. хуб болотар мо гуфтем ки дастаи ҷавонони Ӯзбекистон аст ин тим ва онҳо намояндагӣ доранд аз шаҳри Қарши Ӯзбекистон. ин ҳайати дастпарварони ё худ муҳассилини коллеҷи олимпии шаҳри Қарши Ӯзбекистон ба ҳисоб мераванд ки ҳамвора дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ҳайати дастаи U23 Ӯзбекистонро ташкил карданд ва онҳо албатта дар Ӯзбекистон дар лигаи олӣ мусобиқаи волейбол иштирок намекунанд. онҳо дар лигаи дуюм иштирок мекунанд ва таҷрибаи хуб ҳам доранд. ва ба ин хотир дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ҳоло аз ҷониби Федератсияи волейболи Тоҷикистон даъват шуданд барои ширкат дар ин мусобиқа.
садгузори бисёр ҳам хуб. Инҷо либеро ба омади Алишер Мизуробов шуд. Ба ин худ туп дар майдон буд ва имтиёзи навбатӣ Узбекистон. Хуб, ҳисоб 6-8. Бозингарони мо бартарӣ доранд дар рақобати имрӯза. Бисёр фиреби хуб аст ҷониби манучер Ниёзов ва ӯ хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. барои фиреб додан ва муваффақ ҳам шуд. Шариф Ёрзода сарзарбаи нахусти ӯ дар бозии имрӯза ва дифои хуб ҳам дошт, аммо зарбаро шояд нодуруст гирифт баъд аз ҳамлаи тими Узбекистон. Хуб, Шариф Ёрзода иваз мешавад бо либеро барои чанд муддат то омадан ба минтақаи чаҳорими майдон. Зарбаи кӯтоҳ Фарид Шукуров бисёр хуб ин зарбаро иҷро мекунад, ки дар поёни сет қарор дошт ва фикр мекунам, ки барояш мувофиқ буд иҷро кардани ҳамин зарба. Манучер Ниёзов дар бозии имрӯза ҳоло иштибоҳ мекунад, бисёр партоқҳои хуб ба ҳамдастаҳояш анҷом дода истодааст дар ҳар мавқеи майдон ва нақши бисёр хуб мегузорад. Ҷамшед Усмонов. Ҳоло ҳамлаи бозингарони мо ва Назар Имомназаров бисёр бубинед ҷаҳиши хуб ва комбинатсияи зебо бо иштироки бозингарони тими волейболи Тоҷикистон буд. Бисёр як мавқеъгирӣ хуб ҳам кард бозингари рақами дуюми мо ва муваффақ шуд. Ҳоло сарзарбаи ӯ идомаи ҳамлаи бозингарони мо ва боз ҳам Назар Имомназаров ва имтиёзи навбатӣ. Инак ҳисоб 12-8 ба фоидаи бозингарони мо. Отличный блок в исполнении игрока номер 7, игрока номер 11, команда Таджикистан. Счет 13-8. Боз ҳам садгузорӣ ва ин дафъа Ғулом Алиев дар нақши бозингари хеле қавӣ буд ва ин дафъа муваффақ шуд. Маҳз ёдгор Ғулом Алиев хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. бисёр ҳамлаи хуб доштанд бозингарони мо. мавқеъат ҳаст барои идома додани ҳамла ва зарба аз блок ё садгузори бозингарони Ӯзбекистон аз майдон берун мешавад. 15-8. ин сети аввали рақобат аст. тамошобинони арҷманд ва воқеан ҳам мо шоҳид шуда истодаем, ки чӣ гуна бозингарони Тоҷикистон маҳз дар гузоштани сатҳҳо бартарӣ доранд. ҳоло таймаути техникӣ Алишер Мизуробов ва Фарид Шукуров бисёр хуб сат гузоштанд ва муваффақ шуданд барои гирифтани имтиёзи навбатӣ. ҳисоб 16-8 ба фоидаи дастаи Тоҷикистон. бартарӣ бисёр ҳам хуб дида мешавад. ҳоло Муҳаммад Юсуф Содиқ ва Шоди Назарамонов мураббиёни дастаи якачини Тоҷикистон бо бозингарон машварат доранд. биёед ба лаҳзаҳои хуби ҳунарнамои бозингарони тоҷик дар поёни тур мутаваҷҷеҳ мешавем, ки ду нафар онҳо чӣ гуна сатҳои хуб ва мувофиқ ҳам гузоштанд барои гирифтани имтиёз. Назар Имомназаров ҳамлаи бозингарони мо Ӯзбекистон ва бозингарони мо бошанд, боз ҳам сад мегузоранд. 17-8.
Лучшие блокирующие стоят. Игрок номер 11, игрок номер 7 и игрок номер Назар Имомназаров 6. сарзарбаҳои мувофиқ ҳам ҳастанд ва боз ҳам садгузори Оли бозингарони мо. Инак аз канори майдон ва боз ҳам муваффақ мешавем. Инҷо 18 бар 8 бо тафовути 10 имтиёз бозингарони мо бартарӣ нишон дода истоданд. Ва воқеан ҳам онҳо оли бозӣ доранд дар сети аввали рақобат. Ва ниҳоят тӯб аз майдон берун мешавад. Аут 9 бар 18. Ошибка игрока номер 2, и счет 9-18. сармураббии тими волейболи Тоҷикистон ман фикр мекунам қаноатманд ҳам ҳаст аз бозии дастпарваронаш. Ҳамин ҳоло ва тӯб аз майдон берун мешавад. Аут. 10-18. 9 бар 18. 10 бар 18 мазарат. ҳамлаи бозингарони тоҷикро ҳоло мебинем ва чӣ ишора мешавад. имтиёз ба бозингарони дастаи Узбекистон дода мешавад барои нодуруст анҷом додани зарба аз минтақаи майдон. ва ёдгор ғуломалиев ниҳоят муваффақ мешавад. 19 бар 11. ва инҷо каме фориқболӣ аз сӯи бозингарони Узбекистон дида мешавад. Акнун ҳамлаи навбати бозингарони мо ва Алишер Мизробов боз ҳам муваффақ мешавад. ҳисоб 20 бар 11. Фарид Шукуров ҳоло сарзарбаи ӯ дар дидори имрӯза ва аут. тӯб аз майдон берун мешавад. 21 бар 11. Тайм-аут. Сармураббии тими Узбекистон ҳоло тайм-аут мегирад дар бозии имрӯза. пас аз натиҷаи 21 бар 11. Хеле қафо монданд бозингарони Узбекистон. ва имрӯз ин бозии дуюми Узбекистон аст, чунки раста соати 10 онҳо бо ҳайати ҷавонони 23 солаи Тоҷикистон рақобат карданд. ва дар он бозӣ ҳам бозингарони Узбекистон маҳорати хеле баланд нишон доданд. идомаи ҳамла аз сӯи бозингарони тими Узбекистон ва тӯб дар майдон аст. 12 бар 21. Счет 12-21. Напоминаем, идет первая партия. Алишер Мизробов беҳтарин ҳамла аз сӯи бозингари рақами 6 дастаи Тоҷикистон. нафаре ки дирӯз ҳам хеле хуб ҳунарнамоӣ кард, муваффақ шуд. ва ҳоло бозингарони иваз мешаванд. Амроз Фазлоншоев ва Комрон Бобоназаров ба майдон омаданд. ду нафар дар ҳайати дастаи Тоҷикистон ва онҳо Ёдгор Ғуломалиев ва инчунин Манучар Ниёзовро иваз карданд. ду тағйироти пайи ҳам. 13-22. Нападающий игрок номер 6. ҳисоб 13 бар 22.
ҳамлаи бозингарони мо бисёр хуб буд. зарбаи Алишер Мизробов ва ҳисоб 23 бар 13. ду имтиёзи дигар кофӣ хоҳад буд то дар сети аввал бозингарони мо бартарӣ нишон диҳанд ва сети аввалро бо пирӯзии худ ҷамъбаст кунанд. خب ما گفتیم که بازی امروزه با اشتراک بازی دسته‌های U23 تاجیکستان و ازبکستان با برتری دسته ازبکستان جنببست شد با حساب 3-1. صبح امروز آنها بازی داشتن. این بازی دومین روز است برای آنها. فکر می‌کنم در بازی امروزه البته با نشان دادن نتیجه شاید بعد این نباید برای آنها رو افتادگی باشد، چون که بر دسته جوانان 23 ساله تاجیکستان آنها با حساب 3-1 پیروزی به دست آوردند. در 3 ست با حساب 25 بر 19 25 بر 11 و 28 بر 26. یک ست به نفع بازیگران جوان 23 ساله تاجیکستان جنببست شد با حساب 25 بر 19. تایم اوت میگیرد حالا سرمربی دسته تاجیکستان. معلوم میشود که در ستی نخستین حالا برتری کلان نشان میدهند بازیگران تیم تاجیکستان و آنها خیلی هم افضلیت زیاد دارند و اینک به میدان برمیگردند بازیگران هر دو دسته. خب شریف یورزاده کاپیتانی دسته یکاچین تاجیکستان، ضربه او و توپ از میدان بیرون می شود. حساب عین حال 15 بر 24 با فایده دسته تاجیکستان است. البته команда Узбекистана производит замена вместо игрока номер 6, игрок номер 12 Шоназаров. Отабек Шоназаров тахти рақами 12 ба майдон омад ва ӯ Артем Долгихро иваз кард, бозингари рақами 6. یک امتیاز دیگر بسندگی خواهد کرد برای تیم تاجیکستان تا در ستی اول پیروزی خود را جشن کند و اینجا فارغ بالی دو تن از بازیگران ما باعث به امتیاز 16 دسته ازبکستان می شود. و اینجا باز هم ضربه Алишер Мизробов و 25 بر 16 ستی اولی رقابت جنببست می شود. دسته یکاچین تاجیکستان در ستی اول پیروزی به دست می آورد. دیروز در سه ست بازیگران ما با حساب 25 بر 22 25 16 25 21 پیروزی به دست آوردند. بدون مشکلی آنها غلبه خود را تامین کردند و هیئت دسته تاجیکستان یک بازی بسیار زور می شود. آمدن مخلصان من فکر میکنم در همون روز بسیار به منفعت کار خواهد بود. خب ست دومی رقابت حالا شروع می شود با اشتراک بازیگران دسته یکاچین تاجیکستان و همچنین ازبکستان. خب در حالت دسته تاجیکستان حالا لیبرای دوم استفاده می شود. این بازیگر رقم 14 هست، مقیم سلطان محمدов. بازیگران ما حالا حمله خود را شروع میکنند و اینجا نادرست توپ را قبول کردن از سوی بازیگران ما و امتیاز نخست را هم در ست دوم بازیگران ازبکستان میگیرند. 1 بر 0. و 1 بر 1 است. حالا نظر امام نظرов بسیار خوب هنرنمایی کرد برای گرفتن امتیاز و موفق هم شد. Нападающий игрок номер 10, связующий команда Таджикистан, Манучер Ниёзов, мастер спорта Республики Таджикистан. بسیار یک ضربه سخت. Манучер Ниёзов اینجا لیبرو بسیار خوب بازی کرد
аз дастаи Тоҷикистон ва инҷо бозингарони Ӯзбекистон боз ҳам муваффақ шуданд. ҳисоб 2-1. Лидера команды Таджикистана игрок номер 14 Саид Сайдасаншоев. идомаи ҳамлаи бозингарони Тоҷикистон ва тӯб аз майдон берун мешавад. 3-1. бозингарони Ӯзбекистон ҳоло бартарӣ нишон медиҳанд. 3-1 ведет команда Узбекистан. Счет по пальцам 1-0. Польза команды Таджикистан. ва боз ҳам иштибоҳи бозингарони мо 4-1. пай ҳам ва якбора иштибоҳҳои пай ҳам аз сӯи бозингарони мо 5-1 бозингарони Ӯзбекистон бартарӣ нишон медиҳанд. ҷамшед бозингари рақами 2 дастаи Ӯзбекистон ҳоло зарбаро иҷро кард ва инак иштибоҳи бозингарони Ӯзбекистон ҳам оғоз шуд. 2-5. бозингарони мо метавонистанд зуд ҷавоб гӯянд, аммо зарбаи задаи Артём Долгих беҷавоб монд. ва зарбаи хуб ҳам аз сӯи бозингарони мо иҷро мешавад. ҳисоб 3-6. Подача подает игрок номер 7 Фарид Шукуров. Фарид Шукуров бозингари рақами 6 дастаи мо хеле хуб бозӣ кард барои гирифтани имтиёзи навбатӣ. акнун боз як имконияти дигар, аммо нофаҳми миёни бозингарони мо сурат мегирад ва ба тур расид Алишер Мизробов. Игрок номер 4 Озод Фармонов. бозингари рақами 4 Озод Фармонов ҳоло имтиёзи навбати тими Ӯзбекистонро овард. Алишер Мизробов ҳоло бо қаҳр зарбаи худро иҷро мекунад ва тӯб аз майдон берун мешавад. бисёр асабӣ ҳастанд бозингарони мо. ҳоло мураббиён ба бозингарон мефаҳмонанд ки бояд чӣ гуна ҳунарнамоӣ кунанд. ҳашт бар 3 бозингарони Ӯзбекистон ҳоло пешсаф ҳастанд бо ҳисоби 8-3. Муҳаммад Юсуф Содиқ ҳамин ҳоло ба шогирдонаш дастур медиҳад ки бояд чӣ гуна бозӣ кунанд. баъд аз тайм-аути сармураббии тими Тоҷикистон ҳоло дастаҳо боз ҳам бармегарданд ба майдон. хуб ин гуна ҳолат дирӯз буд ки баъд аз бартарии калони Ӯзбекистон бозингарони мо ирода нишон доданд ва зуд ба бозӣ баргаштанд. Ёрзода Шариф бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ва имтиёзи 9 барои бозингарони ҷавони дастаи Ӯзбекистон. ва туҳфа мекунанд бозингарони мо тӯбро ба бозингарони Ӯзбекистон ва сети дуюм аст. ҳисоб 10-3. ҳисоб 4-10. бо тафовути 6 имтиёз тафовутар ҳастанд бозингарони тими Тоҷикистон. ёдгор Ғуломалиев
ва имтиёзи панҷум барои дастаи якачини Тоҷикистон Шариф Ёрзода буд, капитани дастаи мо. Ва иштибоҳ дар сарзарба аз сӯи Ёдгор Ғуломаев сурат мегирад. Потеря подачи игрока номер 11, и счет 11-5 в пользу команды Узбекистана. Напоминаем, главный тренер команды Узбекистана Акмал Амонов, помощник Артем главного Долгих тренера Хусидин Тулаган. ҳоло зарбаро иҷро мекунад. Дар мавқеъгирии бозигарони Тоҷикистон ҳоло иштибоҳ. Таҷикистан и счет 12-5. ҳисоб 12-5. Манучер Ниёзов пеш аз муҳлат ба дохили майдон рафт, ба ин хотир довари бозии имрӯза ин чизро пайхас кард ва имтиёзро ба фоидаи Ӯзбекистон дод. Нодуруст аст албатта, бозигаре ки дар мавқеъи дигар аст. Алишер Мизробов зарба мезанад ва ҳисоб 6-12. ҳоло ҳам ҳеҷ чиз аз даст нарафтааст барои бозигарони Тоҷикистон. Онҳо бояд зуд ба бозӣ баргарданд. Агар Алишер Мизробов дар ҳама ҳолат хуб бозӣ кунад, ман фикр мекунам бозии тими волейболбозони мо пеш меравад. ҳоло мутаассифона дар сарзарба иштибоҳи Алишер Мизробовро мебинем. шояд сармураббӣ ҳоло муваззав аст ки баъзе бозигарони асосиро каме истироҳат диҳад, чунки бозигарони эҳтиётӣ ба майдон оянд ва каме ором ҳам бошанд бозигарони асосӣ. ҳисоб 14-6. Команда Таджикистан Муҳаммад Юсуф Садид, помощник главного тренера Назарамонов Шоди. идомаи ҳамлаи бозигарони мо. Назар Имом Назаров ту бармегардад аз минтақаи шашуми майдон аз дастаи Ӯзбекистон ва ҳоло боз ҳам дифоъ мекунанд онҳо. идомаи ҳамлаи бозигарони Тоҷикистонро мебинем. вале аут. Ёдгор Ғуломалиев ҳоло хато мекунад. 15-6. ҳоло нофаҳмии бозигарони дастаи Тоҷикистон эҳсос мешавад. онҳо хеле асабонӣ ҳастанд баъд аз ин гуна бартарие ки тими ҷавонони Ӯзбекистон нишон доданд. мураббиён ҳам ҳоло мефаҳмонанд ба бозигарон ки бояд чӣ гуна ҳунарнамоӣ кунанд. خب حالتهای تکرار رو هم شما حالا متوجه شده ایستادید با اشتراک بازیگران هر دو دسته و واقعا هم در ست دوم معلوم شد که بازیگران ازبکستان حالا برتری کاملی خود را نشان داده ایستادند. Вторая партия в пользу команды Узбекистан. Игроки команды Узбекистан ведут партию. Инициативу берут в свои руки, реабилитируются. و کاپیتانی دسته تاجیکستان شریف یورزاده بسیار خوب هنرنمایی کرد برای گرفتن امتیاز هفتم. حالا بازیگران ما امکان دارند که در همین حالت‌ها امکانیت ندهند با بازیگران تیم ازبکستان و بسیار یک فرصت خوب برای گرفتن امتیاز هشتم، ولی پرتاب چندان بلند نبود. و اکنون امتیازی 16 هم برای بازیگران ازبکستان 16-7. بهترین امکانیت رو بازیگران ما از دست دادند دوستان ارجمند. حالا باز هم دقیق تکنیکی و این دفعه با فایده ازبکستان است. بهترین موقعیت بود برای بازیگران ما، ولی چگونه آنها فرصت رو دادند با بازیگران ازبکستان خودی بازیگران خوبتر میدونند. پس از اون که یادگار غلامعلیف میتوانست ضربه را اجرا کند جانب میدان حریف، اما موفق نشد و مخلصان هم حالا نگران هستند از نتیجه ست دوم رقابت با اشتراک دسته تاجیکستان. حساب 16-7 دوستان ارجمند، برتری خیلی هم کلان. در مسابقه های سطح بین المللی البته چنین نتیجه هایی بودند که بعداً دسته ها به بازی برگشتند و خاراکتر یا خصلت خوب نشان داده توانستند، اما حالا در این حالت تیم تاجیکستان چنین خصلت را نشان داده میتواند یا نه. رفتی رقابت در ست دوم نشان خواهد داد. امتیاز هشتم برای بازیگران ما. منوچهر نیوزوف
бисёр фиреби хуб аз сӯи бозингари рақами дуюми дастаи ӯзбекистон ҷамшед усмонов дар зудтарин фурсат ӯ фиреб дод ҳарифро ва имтиёзи 17-ро гирифт. ва садгузори хеле ҳам олӣ бо иштироки бозингарони мо 9-17. биёед лаҳзаи такрорро бури дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. ин ёдгор ғуломалиев буд ки хеле ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард ва аут. чӣ гуна иштибоҳҳои хеле ҳам дағал аз сӯи бозингарони мо зиёд мешавад дар сети дуюми рақобат. хеле ва хеле зиёд шуда истодааст. ва Фариз Шукуров хеле хуб ҳунарнамоӣ кард барои гирифтани имтиёзи даҳуми дастаи Тоҷикистон. бо тафовути 8 имтиёз қафо аст тими мо аз дастаи Ӯзбекистон. бисёр қабули нодуруст буд ва инҷо ишора мешавад ки ту ба дастони бозингарони Тоҷикистон расид ва баъдан ба аут рафт. 19-10. дирӯз дар 3 сет пирӯзӣ насиби волейболбозони Тоҷикистон шуд. ҳоло барои онҳо мушкил мешавад. масалан дар сети дуюм Манучер Ниёзов баъд аз он ки Алишер Мизробов туби нахустро гирифт натавонист дар поёни тур тубро дарёб кунад. 20-10. ҳамлаи бозингарони Ӯзбекистон ва аут ишора мешавад. доварони канор ишора мекунанд ки ту ба бозингарони тоҷик расидааст ба dastoни онҳое ки сад мегузоштанд. 21-10. ҳоло таймаути навбатӣ. Вторую минуту ведет тренер команды Таджикистан при счете 10-21. хоб инҷо сармурабби тими волейболи Тоҷикистон ҳоло бозингаронро ором мекунад ки бояд чӣ гуна ҳунарнамоӣ кунанд. хуб бояд онҳо акнун бозии хуби худро нишон бидиҳанд. гӯё ҳама чиз аз даст рафт. идомаи ҳамлаи бозингарони мо вале нофаҳмӣ ё худ ноҷурӣ дар задани зарба буд вале дар садгузорӣ муваффақ шуданд бозингарони мо. Команда Таджикистана производится двойная замена. Вместо игрока номер 11 игрок номер 5 Хамроз Фазлоншоев ва Комрон Бобоназаров ба майдон омаданд. онҳо ёдгор Ғуломалиев ва Манучер Ниёзовро иваз карданд. ду тағйироти пайҳам. имтиёзи 12 барои тими Тоҷикистон. Фазлоншоев ҳоло нахуст зарбаро иҷро карда истодааст. иштибоҳ аз сӯи бозингари мо дар зарбаи дуюми худ буд. ҳисоб 12-12. 22-12. мазават. аут. 23. хуб ду имтиёзи дигар кофӣ хоҳад буд барои бозингарони Ӯзбекистон. идомаи ҳамла ва туп дар майдон аст.
13 бар 23. 6 Алишера Мизрабов. Счет 13-23. ҳисоб 13 бар 23 ва бартари хеле ҳам калон доранд бозингарони Ӯзбекистон ва бозӣ баргаштани бозингарони тоҷик дар сети дуюм хеле ва хеле душвор мешавад. Ва инак имтиёзи 24-ум. Зарбаи хеле хуб ва комбинатсияи зебо Суроб Фармонов бозингари рақами 7 дастаи Ӯзбекистон хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. Аут. ва ҳамин тавр сети дуюм ҷамъбаст мешавад бо ҳисоби 25 бар 13 ва ин воқеан нигаронкунанда аст. 25 бар 13 ин шӯхӣ нест дӯстони арҷманд. бубинед ки чӣ гуна бартари калони дастаи Ӯзбекистон дар бозии имрӯза ҷамшед усмонов рақами 4 озод фармонов рақами 6 артем долгих рақами 7 исломҷон полов рақами 8 суроб фармонов ва 15 сардор тоштурдиев ҳунарнамоӣ мекунанд. хуб ҳайти дастаи тоҷикистон ҳоло чунин аст. биед мутаваҷҷеҳ мешавем. рақами 10 Маничият Ниёзов, либерои даста рақами 1 Мукаррам Хушачинов, рақами 2 Назар Имомназаров, рақами 7 Фарид Шукуров, рақами 11 Ёдгор Ғуломалиев, рақами 6 Алишер Мизробов ва бозингаре ки бештар озу оло бо либеро иваз шуд ин капитани даста Шариф Ёрзод аст. имтиёзи нахустин барои дастаи Тоҷикистон дар сети сеюм аст. Маничият Ниёзов бозингари бозисози дастаи Тоҷикистон ҳоло ҳунарнамоӣ дорад, аммо инҷо фориғболӣ бозингарони мо дида мешавад ва як фиреби хуб аз сӯи бозингарони дастаи Ӯзбекистон буд. бубинед чӣ гуна ӯ тӯбро ба марказ ҳаво дод ва бозингарони мо муваффақ нашуданд. идомаи ҳамлаи бозингарони мо ва фурсати бисёр ҳам хуб фиреб ҳам буд аз ҷониби бозингарони мо ва либерои дастаи Тоҷикистон хеле хуб ҳунарнамоӣ мекунад Алишер Мизробов ва тӯб аз майдон берун мешавад. 2 бар 1. Ошибка игрока номер 6. Еще 2-1. иштибо аз ҷониби бозингари калидии тими Тоҷикистон Алишер Мизробов. хеле иштибоҳи сахт. мо шумо дидем ҳоло ҳолати такрорро. ӯ аз минтақаи шашуми майдон хост зарбаро иҷро кунад, вале муваффақ нашуд. акнун зарбаи хеле ҳам сахти Шукуров буд. на Назар Имомназаров буд ва инҷо имконоти навбатӣ, вале дифоъ мекунанд бозингарони Ӯзбекистон. аут. ҳисоб 2 бар 3. бартарӣ ба ҷониби бозингарони Ӯзбекистон аст. Назар Имомназаров ҳоло бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард. акнун сар зарбаи ӯро мебинем. зарбаи кӯтоҳ аз ҷониби бозингарони Ӯзбекистон. 4 бар 2. бубинед чӣ гуна олӣ иҷро гардид зарба аз ҷониби бозингарони тими Ӯзбекистон. Назар Имомназаров вале иштибоҳ мекунад бозингари тими якачини Тоҷикистон баъд аз он ки аз минтақаи шашуми майдон зарбаро иҷро кард. аут. ҳисоб 3 бар 5. хуб Шариф Ёрзода ҳоло ба майдон омад, бозингари рақами 8 дастаи мо. боз ҳам як партоби кӯтоҳ ва аут. ҳисоб 4 бар 5. партоби кӯтоҳ, яъне кӯтоҳ зарба буд аз ҷониби бозингари Ӯзбекистон, вале тӯб аз майдон берун шуд. Фарид Шукуров зарбаи нахустию ва фиреб бояд қабул карда шавад, аммо дертар ин кор анҷом дода мешавад. ва боз ҳам як фиреб аз сӯи бозингарони тими Ӯзбекистон. ду маротиба пай ҳам ин корро анҷом доданд.
و امتیاز ششم با فایده آنها. با حساب 6-4 تیم ازبکستان حالا برتری نشان میدهد. آزاد فرمانوف ضربه او علیشر میزروبوف با قامت بلندش توپ را به مرکز میدان اجرا میکند. خیلی خوب اجرا شد ضربه انجام داده علیشر میزروبوف. بیاد بردگر حالت تکرار رو میبینیم با منطقه ششمی میدان. خیلی در سطح بلند این ضربه اجرا گردید. اوت. حساب برابر میشه 6-6. ست سیمی رقابت. یادگار غلامعلیف 7-6. در قبول توپ بازیگران ازبکستان موفق نشدند. حالا ادامه حمله بازیگران ازبکستان و داور چی اشاره میکند؟ اوت. اینجا دعوا با داور انجام داده میشود. ما حالا تکرار رو میبینیم. امتیاز 8 با دسته ما داده میشود ولی بازیگران ازبکستان اعتراض میکنند. خب حالا ما لحظه تکرار رو میبینیم که واقعا هم توپ در میدان بود یا بیرون از میدان. توپ در میدان بود است. توپ در میدان بود است. حالت تکرار این چیز رو نشان میدهد و اشتباه کردن بازیگران داوران بازی امروزه. خب امتیاز 8 با دسته تاجیکستان داده می شود. خب سرضربه را حالا کی اجرا میکنند از دسته ما؟ یادگار غلامعلیف بسیار عالی در اجرای شریف یورزاده کاپیتان دسته ما و حساب 9-6. خیلی خوب هنرنمایی کرد شریف یورزاده ببینید و موفق شد برای گرفتن گل. و اینجا اشتباه از سوی بازیگر ما یادگار غلامعلیف. برتری بازیگران ما دیده می شود. حمله نوبتی بازیگران ما علیشر میزروبوف خیلی عالی بازی میکند. حساب 10-7 خیلی عالی بازی میکند علیشر میزروبوف و معلوم میشد که با بازی برگشت نسبت به ست دوم. خیلی هم خوب همین حالا برتری تیم تاجیکستان رو نشان داد. لیبر تیم ما اندکی نادرست توپ را قبول کرد به این خاطر اشتباه بود و کمی تاسف هم میخورد مکرم خوشچینوف ولی باقی نیست. بازی ادامه دارد. برتری به جانب دسته ما است. حساب 8-10 و ضربه نظر امام نظرов توپ با یک دستش به بازیگران ازبکستان از میدان بیرون میشود. اکنون بازیگران تاجیکستان درک کردند که امکانیت را نباید به حریف داد مثل که در ست دوم این چیز صورت گرفت. بسیار قبول خوب هم بود و دفاع کردن بازیگران ازبکستان و فرصت بود برای بازیگران دسته ازبکستان. Аплодисменты за старания обеих команд. Команда Узбекистан, Таджикистан. Очко команда Узбекистан 9. امتیاز به دسته ازبکستان داده می شود. امکانیت خوب است برای بازیگران دسته ما
و اینجا اشتباه از جانب فرید شکورov. Остались сети игрока номер 7. حساب 10-11. 10-11. برابر میکنند امتیاز را بازیگران ازبکستان. Номер 7. Исламжон Муратқулов. یک امکانات دیگر و ضرب نظر امام نظرов بسیار هم در سطح بلند انجام داده می شود. و خیلی خوب هنرنمایی میکنند بازیگران ما. غلامعلیف مخصوصا و همراه او کی بود؟ بازیگر رقم 7 فرید شکورov. Игрок номер 7, игрок номер 11. Одни из лучших блокирующих команды Таджикистана. بازیگر سرگزاری دسته ما یادگار غلامعلیف بود و اینک Отличный فرصت را удар از игрока دست номер دادند. 4. Озер Удар Камалов, Барда. лучший нападающий команды Узбекистана. ادامه حمله بازیگران تاجیکستان. ضربه خیلی هم خوب غلامعلیف Йордан Гуламалиев و موفق می شود. зарабатывает очко своей команды. Счет 14-12. یادگار غلامعلیف. حساب 14-12. فرید شکورov بسیار عالی بازی میکند در روی توپ و موفق شد که امتیاز 15 را برای دسته تاجیکستان رد. حالا تکرار رو ببینید که چگونه عالی بازی کرده و امتیاز 16 برای دسته تاجیکستان. تایم اوت میگیرد حالا سرمربی دسته ازبکستان. حساب ستی سیمی رقابت تماشابینان عزیز 16-12 هست به فایده دسته تاجیکستان. Польза команды Таджикистана. Счет 16-12. چند امتیاز دیگر بسنده خواهد بود برای دسته تاجیکستان تا در این ست موفق شوند. Напоминаем, игрок номер 2 Назар Назаров, мастер спорта Республики Таджикистан. خب ادامه حمله بازیگران ازبکستان رو میبینیم. صدگذاری ولی توپ از میدان بیرون میشود. К сожалению, матч в ауте в итоге. Счет 13-16. با تفاوتی 3 امتیاز کمتر بازیگران ازبکستان قرار دارند و برای آنها هم دشوار میشود که زود به بازی برگردند. بسیار یک پرتابی خوب و یادگار غلامعلیف ضربه زد. اینجا بازیگر رقم 15 دسته ازبکستان برای قبول کردن توپ На площадке находится капитан команды Таджикистан, игрок номер 8 Шариф Ферзода. دیدیم که چگونه قبولی توپ از سوی بازیگر دسته ازبکستان نادرست انجام شد. بازیگر رقم 15 هم بود و اشتباه است سوی بازیگران دسته ازبکستان. اینجا بازیگران ما هم خیلی بود اشتباه کنند. 18-13. خیلی ضربه خوب از جانب سهراب فرمانov. این ضربه را خوب انجام میدهد فرمانov. و علیشر میزروبوف هم خوب فریب داد برای
гирифтани имтиёз. Двойная замена команды Таджикистана. Хуб, ҳоло боз ҳам Комрон Амроз Фазлоншоев. Бубоназаров ва Бубоназаров. ҳамчунин бозингари рақами панҷум ба майдон омаданд. Ду тағйирот дар айти дастаи Тоҷикистон. Бозингари рақами панҷум Амроз Фазлоншоев аз майдон Манучар Нимёзов ва ҳамчунин Ёдгор Ғуломалиев гирифта шуданд. Ду бозингар иваз шуд ва ду бозингар дигар ба ҷои онҳо ба майдон омад. ҳисоб 19-14 ба фоидаи дастаи Тоҷикистон аст. сети сеюми рақобат. ҳоло биёед аз ҷониби Ҳамроз Фазлоншоев нахуст зарбаро мебинем ва дифоъ чандон хуб набуд аз сӯи бозингарони мо ва ҳамин тавр бозингарони дастаи Ӯзбекистон имтиёзи 15-ми худро ба даст меоваранд. ва инҷо каме мушкилӣ буд дар ҳамлаи бозингарони мо. акнун фиреби хуб Ҳамроз Фазлоншоев. Назаров метавонид зарбаро иҷро кунад. акнун як комбинатсия аз сӯи бозингарони Ӯзбекистон ва тӯб аз майдон берун мешавад. Аут. Анана инҷо довари дуюм кӯмак мекунад ба довари асосӣ ки имтиёз ба фоидаи Ӯзбекистон аст. 16-20 бозингарони Ӯзбекистон имтиёз гирифтанд. ҳарчанд тӯб аз майдон берун шуд. довар ишора мекунад ки яке аз бозингарони мо ба тӯ расидааст. Шариф Ёрзода. акнун 20-16 Алишер Мизробов. Тӯб дар майдон аст ва Шариф Ёрзода ҳисоб 21-16. Хуб, сармураббии дастаи Ӯзбекистон ҳоло таймаути техникӣ мегирад баъд аз ҳисоби 21-16 ва ҳоло мебинем ки ӯ чӣ гуна дастур медиҳад ба шогирдонаш. Сармураббии тими Тоҷикистон ба Назар Имомназаров ҳоло бо сармураббии даста Муҳаммад Юсуф Содиқ машварат дорад. خب ادامه رقابت حالا صورت میگیرد. 4 امتیاز دیگر کافی است برای دسته تاجیکستان. علیشر میزروبوف در نزد توپ. فرصت برای بازیگران دسته تاجیکستان و ضربه علیشر میزروبوف. او یک گل از منطقه یکم میدان، اصلا در منطقه یکم میدان بود ولی ضربهش از منطقه ششم اجرا شد. بسیار خوب. یک بازیگزاری خیلی هم عالی بیاد متوجه میشویم. بازیگری وضع میشود در دسته ازبکستان با جای ارتیوم دولگیخ با میدان بازیگر رقم 12 وارد میشود. اوتابک شونازارов. او برای قبولی توپ ها با میدان میآید همیشه و اینجا لیبری ما نتوانست در زودترین فرصت توپ را گیرد. خب 17-22.
ва Комрон Бобоназаров бозингари рақами семо, бозингаре ки бештар бо дасти чап зарбаро иҷро мекунад. Комрон Бобоназаров хеле хуб нарнамоӣ кард. 23 бар 17. Инҷо бояд яке аз бозингарони мо талош мекард барои гирифтани туп. 18 бар 23. Шариф Ёрзода ҳоло зуд иваз мешавад ва либеро ба ҷои ӯ ба майдон омад. Мукаррам Хушачинов. хеле зарбаи хуб аз ҷониби Фарид Шукуров. зарбаи кӯтоҳ аз сӯи бозингари рақами 7 дастаи Тоҷикистон хеле хуб иҷро мешавад. Кӯтоҳ зарба аслан ва ин як тарзи бозигузорӣ дар волейбол ҳам ҳаст. як имтиёзи дигар ба сандагӣ хоҳад кард барои тими Тоҷикистон. ва ин метавонад охирин бошад. Алишер Мизробов ва аут. Туп аз майдон берун мешавад. 19 бар 24. Артем Долгих ҳоло ба майдон меяд. Бозингар рақами 6 ва ӯ Отабек Шоназаровро иваз кард. дастаи мо дар ҳуҷум аст, вале бозингарони дастаи Ӯзбекистон ҳоло талош мекунанд ва инак 25 бар 19. дастаи якачини Тоҷикистон пирӯзӣ ба даст меорад дар сети сеюм ва барои бозингарони мо лозим аст ки як сети дигарро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунанд ва дар бозии имрӯза умуман муваффақ шаванд. ҳоло ҳисоби умумӣ 2 бар 1 аст ба фоидаи бозингарони якачини Тоҷикистон. бозиҳои осиёӣ ки дастаи мардона ва занонаи Тоҷикистон оид ба волейболи соҳилӣ иштирок мекунанд, аммо аз намуди волейбол мо дар ин мусобиқаҳо иштирок намекунем. ин бисёр аламовар ҳам то як андоза ҳаст ки таваҷҷӯҳ ба ин намуди варзиш хеле кам ба назар мерасад дар кишвар, чунки Тоҷикистон қариб 93% кӯҳ аст ва дар тамоми минтақаи ҷумҳури Тоҷикистон оид ба намуди волейбол машғул ҳастанд, аммо дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ мо дастаҳои кишварро дида наметавонем. Масалан чемпионати Тоҷикистон ҳам баргузор мешавад ки дар он аз тамоми минтақаи Тоҷикистон дастаҳо иштирок карда наметавонанд. хуб як талаботе аст ки бисёр нофаҳмо дар баргузории мусобиқаи қаҳрамонии Тоҷикистон ҳам дида мешавад. хуб идомаи ҳамла аз сӯи бозингарони дастаи Ӯзбекистон ва имтиёзи нахустин барои онҳо ба даст меояд. ин сети чоруми рақобат аст бинандаи азиз ва ҳисоб 1 бар 0 ба фоидаи бозингарони дастаи Ӯзбекистон. дифои хуб, бисёр зарбаи сахт буд ва инҷо зарба аз ҷониби Ёдгор Ғуломалиев. ҳисоб 1 бар 1. се тан аз бозингарони мо қомати хеле баланд доранд. капитани даста Шарифи Ёрзода, бозингари рақами 6 Алишер Мизробов ва бозингари рақами 11 Ёдгор Ғуломалиев. иштибоҳ аз ҷониби ҳамроз Фазлон Шоев дар нахустин зарба анҷом дода мешавад ва ин имтиёзи навбатии дастаи Ӯзбекистонро меорад. боз ҳам Ёдгор Ғуломалиев ду маротиба пайҳам аз имтиёзи дастаи моро ӯ таъмин карда истодааст. ва акнун мебинем ки дар кадом мавқеъ қарор дорад Ёдгор Ғуломалиев. ҳоло аз минтақаи бисёр муносиб барои худ зарбаро иҷро кард. аут. туб аз майдон берун шуд ё на? на, имтиёз ба бозингарони дастаи Ӯзбекистон дода мешавад. ҳисоб 3 бар 2. После завершения игры прошу вас не заходить на территорию площадки, так как ведется прямая трансляция. бисёр як ҳолати хуб ва имтиёзи навбатӣ барои бозингарони дастаи Тоҷикистон. ҳисоб 3 бар 3. Шариф Ёрзодаро ҳоло дар майдон мебинем.
او با جای لیبرو برگشت با میدان و اکنون در سدگذاری باید فاول باشد. آوت. 4-3 برتری بازیگران ما دیده می شود. از منطقه ششم ضربه ها اجرا می شوند از جانب بازیگرانی که در منطقه یکم و پنجم هستند. به این خاطر برای سدگذاری کردن بسیار دشوار می شود برای آنها. حساب 4-4 برابر. لیبرو اکنون به میدان میاد به جایش فرید شکوروف برای قبولی توپ ها. و حالا امکانیت بسیار هم خوب برای بازیگران ازبکستان، اما حرکت نمیکنند بازیگران ما. من علیشیر میزروبوف اینجا حرکت نکرد به خاطر آنکه او بازیگری حمله کننده است و باید برای او تامین کنند پرتاب ها رو و او امتیاز نباتی رو برای تامین نمود. خب منوچهر نیوزوف رو حالا در میدان میبینیم. نمیدونم با کدام خاطر است. ترک سدگذاری اولی 5-5 می شود. یادگار غلامعلیف از 5 امتیازی به دست آمده 3 تا 8 محض مربوطی نامی او هستند در بازی امروزه. سردار توشتوتیف حالا امتیازی نوبتی دسته ازبکستان رو می‌آورد. بازیگر رقم 15 خیلی خوب ضربه را اجرا کرد و اینجا نظر امام نظرов بسیار در سطح بلند هنرنمایی کرد. بازیگر رقم 2 البته در مقابل سدگذاری ضربه امام نظرов کسی از بازیگران ازبکستان مقابلت کرده نتوانست. شریف یارزاده خیلی سدگذاری عالی از سوی او انجام داده می شود. کاپیتان دسته تاجیکستان علیشیر میزروبوف خوب قبول میکنند توپ را بازیگران ازبکستان و ادامه حمله از جانب بازیگران ما باید انجام شود، اما نظر امام نظرов ضربه را اجرا کرده نمیتواند. او از منطقه چهارم میدان این ضربه را اجرا کرد اما موفق نشد. باز هم حمله بازیگران ازبکستان و اوت. توپ از میدان بیرون می شود. خب در ست چهارم حالا دسته تاجیکستان تایم اوت تکنیکی میگیرد و مربی باید مشورت کند با بازیگران. حساب 7-8 با فایده بازیگران تیم تاجیکستان هست. محمد یوسف صادق حالا دستور میدهد به شاگردانش که باید چگونه هنرنمایی کنند. Замену игроков, замену Таджикистана. Старт. С места. خب فرید شکروف با میدان میاد با جای لیبروی دسته تاجیکستان شریف یارزاده. ضربه نخستین او خیلی قبولی خوب از جانب بازیگران ما، اما نافهمی از سوی بازیگران تاجیکستان به میان آمد و ادامه حمله را میبینیم. اکنون فرصت هست برای بازیگران ما و علیشیر میزروبوف بسیار عالی هنرنمایی میکند و ببینید جهش او را از منطقه ششم میدان بسیار خوب انجام داده می شود. خیلی و خیلی عالی. حساب 9-7 با فایده بازیگران ما. سدگذاری خوبی امام نظرов و اینجا شکوروف
باز هم شکورов و هم ایمنازarov موفق میشوند و بازیگر رقم دومی دسته تاجیکستان خیلی و خیلی عالی بازی کرد. اکنون با تفاوتی چند امتیازی مهم دسته ما برتری نشان میدهد با تفاوتی 3 امتیاز و شریف یارزاده حالا نخست ضربه خود را خوب اجرا کرده نتوانست. 8-10. После прошлого эпизода и мяч все. 8-10. اشتباه از سوی بازیگران دسته ازبکستان. امتیاز 11 برای دسته تاجیکستان. امروز فضل شویف نخست ضربه او و امکانیت بسیار خوب برای گرفتن امتیاز 12 برای دسته تاجیکستان. ضربه اجرا می شود و یادگار غلام علیف امتیاز 12 را برای دسته تاجیکستان تامین میکند. خیلی عالی هنرنمایی کرد یادگار غلام علیف سرمربی دسته ازبکستان. حالا تایم اوت تکنیکی نخست را در ست چهارم رقابت میگیرد. آنها در ست چهارم حالا خیلی خفا ماندند. خیلی اعتراض میکند سرمربی دسته ازبکستان با دست پرورانش که آنها موفق شده نتوانستند. یادآور میشم که دسته ازبکستان دست پروران کالج المپی شهر قرشی ازبکستان هستند و همین ترتیب که معلومات ها آنها هیئت جوانان 23 ساله ازبکستان رو در این مسابقه تشکیل میکنند. اصلا دسته هستند که در لیگ دوم ازبکستان بازی میکنند و در این مسابقه بین‌المللی با توصیه فدراسیون والیبال ازبکستان شرکت دارند و امروز آنها بر تیم جوانان 23 ساله تاجیکستان پیروزی به دست آوردند با حساب 3-1 در عموم. همروز فضلان شویف تو از میدان بیرون می شود. اوت. امتیازی 9 برای دسته ازبکستان. ادامه حمله از جانب بازیگران ما و امتیازی 13-9. نظر امام نظرов بود که بسیار خوب هنرنمایی کرد. و بسیار عالی ضربه اجرا می شود از جانب یادگار غلام علیف. حساب 14-9. ادامه حمله دسته ازبکستان و توپ اینجا با دست بازیگران تاجیکستان نرسیده است، به تو رسیده است. 15-9. اونجا لیبر امام توانست توپ رو گیرد ولی بعدا اشاره شد که نه، اوت هستیم. بسیار سدگذاری عالی و مشکلی روبرو میشوند بازیگران ازبکستان برای قبول توپ. ادامه حمله و نظر امام نظرов اما ضربه او به اوت میرود. 10-15 با برتری 5 امتیاز والیبال بازان تاجیک برتری نشان داده ایستادند. و ضربه کوتاه اجرا میکند فرید شکورов. همراه فضلان شویف با او پرتاب خوب هم اجرا کرد. تایم اوت تکنیکی حالا گرفته می شود از سوی سرمربیان. خب این ست چهارم است برای دسته والیبال بازان تاجیکستان. شاید آخرین باشد در صورت پیروزی آنها در این رقابت، در این آزمایی غلبه به دست می‌آورند با حساب 3-1، با حساب عمومی 3-1. خب علیشیر میزروبوف در اکران‌های ما شما با مربیان حالا مشورت دارد. هیئت دسته ازبکستان رو هم دیدیم و بیایید حالت تکرار می‌بینیم که چگونه بازیگران ما صد گذاشتند. نظر امام نظرov و همچنین علیشیر میزروبوف.
идомаи рақобат ҳоло сарзарба аз сӯи Фариз Шукуров анҷом дода мешавад. ҳамлаи бозингарони ӯзбекистонро аз минтақаи шашум мебинем ва туб аз майдон берун мешавад, яъне аут. 17-10. бартарии хеле ҳам калон. шояд ба даст овардани имтиёзи даҳум сармураввӣ боз бозингарони эҳтиётиро ба майдон меорад дар дастаи Тоҷикистон. шояд ҳамин тавр бошад. ва бисёр зарбаи хуб аз ҷониби бозингари рақами 7 дастаи ӯзбекистон. бозингари рақами 7 ин корро дар сатҳи баланд анҷом дод. ин нафар Исломҷон Муродқулову. ҳамлаи бозингарони мо ва имтиёзи 18-11. хуб бозингар иваз мешавад дар дастаи Тоҷикистон. Комрон Бобоназаров, Манучер Ниёзов ба майдон меоянд. Манучер Ниёзов дар сети чорум ҳамчун бозингари асосӣ ба майдон наомад. ва аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад. 19 бар. 11. Вторую минуту берет тренер команды Узбекистан при счете 11-19. мураббии дастаи Ӯзбекистон ҳоло тайм-аути техникӣ мегирад. барои тими мо ҳоло лозим аст ки боз чанд имтиёзи дигар ба даст оваранд ва ҳамин тавр муваффақ шаванд дар ин сет. умуман дар бозии имрӯз агар муваффақият насиби Тоҷикистон шавад, дар бозии имрӯз онҳо бартарии калонро соҳиб мешаванд. ва рӯзи душанбе гуфтем дӯстони арҷуманд дар таърихи 20 июн бозии охирин дар ин мусобиқа ҷамъбаст мешавад бо иштироки Тоҷикистон ва Қазоқистон. яке аз бозиҳои муҳим дар ин мусобиқа хоҳад буд ва онҷо ғолиби мусобиқаи байналмилалӣ маълум хоҳад шуд. бозии бисёр ҳам муҳим бо иштироки Тоҷикистон ва Қазоқистон. аз ҳамаи мухлисонам даъват мекунем ки соати 18 ба тамошои бозии дастаи Тоҷикистон оянд. хуб ишора мешавад ки туб аз майдон берун шудааст, яъне аут. Подача Артём Долгих. ва Алишер Мизробов ҳоло имтиёзи навбатиро таъмин мекунад барои дастаи Тоҷикистон. Вместо игрока номер 6, игрок номер 12, Огабек Шурназаров. хуб дастаи Ӯзбекистон бо Қазоқистон ҳамбозӣ карда буд. дар он ҷо дастаи Қазоқистон бо ҳисоби 3-0 пирӯзӣ ба даст овард. тими мо ҳам рақобат карда буд бо Қазоқистон, ба бохт рӯбарӯ шуд дар бозии нахуст. садгузори бисёр ҳам олӣ аст сӯи бозигарони мо ба ҳисоб 21-13. Замена в команде Таджикистан. Вместо игрока номер 7, игрок номер 4, Фаиз Павлаев. идомаи ҳамлаи бозигарони дастаи Ӯзбекистон ва имтиёзи 14 барои дастаи Ӯзбекистон. имтиёзи 22
Отличный удар игрока номер 4 Хайс Карлаева и счет 22-14. Коброн Бубу Зода ҳоло зарбаи нафасро иҷро кард ва инҷо идомаи ҳамла аз ҷониби бозингарони Ӯзбекистон. Бозингарони мо ба тур мерасанд. 15-22. Обратная замена команды Узбекистан. идомаи ҳамлаи бозингарони Тоҷикистон ва Назар Имомназаров имтиёзи 23-уми дастаи Тоҷикистонро дар дидори имрӯза таъмин кард. як ҳамлаи хуб аз сӯи бозингарони Ӯзбекистон ва зарбаи бисёр ҳам хуб аз ҷониби бозингари дастаи Ӯзбекистон иҷро гардид ва имтиёзи 16 барои онҳо. Алишер Мизробов ва 24-16. Як имтиёзи дигар кофӣ аст барои дастаи Тоҷикистон то дар сети чаҳорум ҳам муваффақ шаванд ва ҳамин тавр бо ҳисоби умумӣ 3-1 дар ин рақобат пирӯзӣ ба даст дорем. матч поинт аст дар бозии имрӯза. аммо ҳоло иҷоза намедиҳам бозингарони Ӯзбекистон. 17-24. Игрок номер 7 Исламжон Муратқулов. Ошибка. Лидери команды Таҷикистон. Инҷо имтиёз дода мешавад ба Ӯзбекистон ба хотири он ки ивазшавӣ дар ҳайати дастаи Тоҷикистон нодуруст анҷом шуд. 18-24. Алишер Мизробов ва ҳамин тавр бозӣ ба анҷом мерасад. 25-18 дӯстони арҷманд ва дастаи якачини Тоҷикистон ҳамин тавр бо ҳисоби 3-1 дар бозии дуюми худ муқобили Ӯзбекистон пирӯзӣ ба даст меоварад. Бозии дирӯза бо ҳисоби умумӣ 3-0 ҷамъбаст шуд ва имрӯз бо ҳисоби 3-1. хуб табрик мекунем дастаи якачини Тоҷикистонро барои ғалаба дар мусобиқаи байналмилалии муқобили дастаи ҷавонони 23 солаи Ӯзбекистон ва ҳасан мегӯем ба бозингарони Ӯзбекистон ки дар бозии имрӯза хеле хуб ҳунарнамоӣ карданд ва акнун мунтазир мешавем дӯстони арҷманд бозии навбатии дастаи Тоҷикистонро ки рӯзи душанбе баргузор мешавад дар ҳамин вақту соат бо иштироки дастаҳои Тоҷикистон ва Қазоқистон. Аз ҳамаи ҳаводорон ва дӯстдорони бозии волейбол ҳам даъват ба амал меорем ки ба дастгирии дастаи якачини Тоҷикистон ба ин майдон оянд ва албатта барои муваффақияти дастаи Тоҷикистон саҳм гузоранд, чунки ин бозӣ ҳалкунанда аст барои муваффақият дар мусобиқаи байналмилалӣ. хуб ёдовар мешавем ки дар сети якуми бозии имрӯза бо ҳисоби 25-16 дастаи Тоҷикистон ғалаба кард. Дар сети дуюм дастаи Ӯзбекистон бо ҳисоби 25-13 пирӯзӣ ба даст овард. Дар сети сеюм дастаи Тоҷикистон бо ҳисоби 25-19 даст боло шуд ва дар сети чаҳорум бошад бо ҳисоби 25-18 тими якачини волейболбозони Тоҷикистон ғалаба ба даст овард ва ҳамин тавр дар бозии имрӯза бо ҳисоби умумӣ 3-1 даст боло шуд. хуб гузориши мустақими мо ҳам аз муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳороти олии варзиши Оид ба намудҳои гӯштин аз шаҳри Душанбе аз мусобиқаи байналмилалӣ бо иштироки дастаҳои якачини Тоҷикистон ва ҷавонони 23 солаи Ӯзбекистон ба анҷом мерасад. бозиро барои шумо гурӯҳи техникии шабакаи телевизиони вардиш ва ман Шориф Бобу Холмурзода барои шумо шарҳу тавзеҳ додем. сеҳатманду пирӯз бошед то гузоришҳои навбатӣ. хайр.